Ассалому алайкум кадбонувани азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. бо хоҳиши сершумори шумо тарзи таҳияи орзуқ. Орзуқро наворе ки ҳозир шумо мебинед ман дар пеш аз иди рамазон тайёр карда будам, вале ҳамон рӯзҳо натавонистам видеоро дуруст кунам. Видеоашро ҳозир омода кардам. хуб, барои хамир ба мо ҷурғот даркор аст, яъне мост ва 250 мил мегирем. барои чӣ ман дар паймона неу дар як зарфи дигар мегирам, ба хотири он ки расо 250 мана бобинед 250 мил мегирем ва дар ин зарф мегирам ба хотире ки дар дарунаш вақте ки як қошуқча сода меандозем, медонед ки ҷурғот ё мост аз сода 2 баробар ҳаҷмаш ё 1 баробар ҳаҷмаш зиёд мешавад. аз ин сабаб шумо ҳам дар як зарфи кушодтар ин амалро иҷро кунед, яъне барои 250 мил ҷурғот ё мост ба мо як қошуқча сода лозим аст. онҳоро омехта карда канор гузоштем ва ҳамзамон мо инҷо 5 паймона орд дорем, вале як паймонаро барои эҳтиёт мегузорем ва бар ҳамин 4 паймона орд ва як бастаи хамир мояи нармкунанда меандозем, барое ки бале ҳам сода истифода мекунем ва ҳам мояи нармкунанда. як қошуқ шакар меандозам ва як қошуқи калон ва ё ман як қошуқи калон гирифтам. хай боз намак ҳар кас ҳар хел вай мекунад. ман як қошуқи калон намак гирифтам ва акнун ҳамаи маҳсулоте ки дар орд андохтем омехта мекунем ва баъдан ба он 250 мил, яъне равған ва ҷурғоти мо баробар ҳастанд. 250 мил равғанро бубахшед ба орд илова мекунем ва орду равғанро омоч мекунем. ин ҳам барои осон шудани кор аст, ҳам боз хубтару резонак омадани орзуқ аст. орду равғанро омехта мекунем, онҳоро омоч мекунем ва чизе ки дар бинед ҷурғоти мо аллакай ҳаҷмаш чӣ қадар шуд, қариб 1 баробар зиёд шуд ва орду равғанро омоч мекунем ва сирри орзуқи бомаза ҳамин аст ки бояд мост, яъне ҷурғот ва равған баробар бошанд. яъне масалан инҷо ман гӯем ки 1 паймона ҷурғот ва 1 паймона равған гирифтам, вале агар ойлӯҳои калон бошед 1 коса равған ва 1 коса ҷурғот гиред. яъне бояд баробар бошад. бо ҳар зарфе ки чен мекунед бо ҳамун зарф баробар гиред равғану ҷурғотро. ва акнун ҷурғотро ба орд меандозем, омехта мекунем, хамирамонро мехелем. хамир бояд камтар сахттар бошад, барое ки дар вақти бирён кардан агар хамир мулоим бошад ва намин 5 паймонае ки барои эҳтиёт гузоштем, акнун онро илова мекунем. барои ҳамин шумо вақте ки хамир дар таги дасти худатон ҳаст, шумо аввал 4 паймона гиред. агар дидед ки дигар зарурият надорад, илова накунед, вале агар бинед ки хамир мулоим аст ё сахт аст, ордро кам кам, яъне паймонаи 5-ро кам кам илова кунед ва хамирамонро хелидем, онро печонида мемонем, ним соат хамир истироҳат кунад ва баъдан хамирамонро ба шакл медарорем, ба пораҳо ҷудо мекунем. хуб, ним соат гузашт. ана акнун хамири мо истироҳат кард ва хамирро акнун мо ба андозаи 1 донаи фундуқ тақсим мекунем. ҳозир дар навор агар бинед ман каме калонтар гирифтам. ҳам давраи рӯзадорӣ буд, ҳам рӯзадору ҳам амин ташвишҳои рӯзҳои ид чӣ хел буд. ман камтар калон гирифтам, баъдан пушаймон шудам. барои ҳамин шумо хурдтар гиред, ба андозаи 1 фундуқ гиред, амун беҳтар аст.
барое ки ҳам гулаш зебо меояд ва ҳам хубтар мешавад. ба ҳар ҳол ман камтар бинед камтар аз чормағз майдатар гирифтам ва ба мо ранда дар кор аст. Ранда ҷои дандонаи майдаашро мегирем. Агар ба дандонаи калон кунед бинед гулаш ин гуна меояд. барои ҳамин ман аз дандонаи майдаи ранда истифода кардам ва хамирро ба ҳамун гуна ки дар навор мебинед фишор медиҳем ва ба намин шакл медароем. ва инҷо бори дигарам такрор мекунам ки хамир майдатар бошад ба фикри ман зеботар меояд. ба ҳар ҳол хай боз худатон чӣ хелик мегӯянд хамир дар зери дасти худатон ки аст, шумо худатон бубинед. ва ман ба анамин шакл оро додам. бале баъзеҳо шакли осонашам ҳаст. баъзеҳо масалан ҳамин хамире ки мо ҳозир кардем ҳамун хамирро мисли фатир мекунанд, мехпар мезананду чоркунҷа реза мекунанд. он хеле яъне шаклаш ба мазааш ягон дахл надорад. ба ҳар шакле ки мехоҳед фақат ба ин шакл оро диҳем дар дастархони идона беҳтар аст. ва равғани мо бояд доғ бошад. ва акнун орзуқҳоро дар равғани доғ то сурх шуданаш бирён мекунем ва оташ бояд аввал оташро метаспонем, баъдан оташ миёна мемонем, барое ки нашавад ки рӯи орзуқҳо сурх шаванду дохилаш хом биёяд. барои ҳамин дар аввал равғанро метаспонем, баъдан оташро миёна карда орзуқҳоро мепазем. ва бори дигарам такрор мекунам, шакли орзуқ ба ҳар тавре ки худатон мехоҳед метавонед хамирро мисли фатир мухпар занеду чоркунҷа реза кунед. метавонед ба ҳамин шакле ки ман кардам бо ранда гул партоед. мазааш аз ин ягон тағйир намеёбад, танҳо ба хотири дизайнаш, ба хотири зебогиаш. хуб, орзуқҳои мо омода шуданд. ва зимнан мехоҳам бигӯям ки канали Кулчақанд дар Инстаграм муваққатан баста шудааст. ман худам онро бастам ва ман феълан танҳо дар ютуб ҳастам ва видеоҳои манро, наворҳои нави манро танҳо инҷо дида метавонед. сабабҳое ки чаро ман канали инстаграмамро бастам, ман муваққатан бастам ба хотире ки инстаграм якбора ҳазф кардани онро иҷозат намедиҳад. ба ман 1 моҳ вақт додан ва ҳозир биёед дохили орзуқҳоро мебинем ва чӣ хеле ки мебинем дохилаш хуб пухта шудааст, хеле резонак омадааст ва мехоҳам бигӯям ки ҳамин орзуқҳо баъди ид то чанд 1-2 ҳафта ҳам монда буданд, ана ҳамин хел резонакии худашонро гум накарданд. мазза ва таъмашро бовар кунед баъди 2 ҳафта ҳам ҳатто истодан гум нашуданд. ва дохилашро бинед, дохилаш хуб пухта шудааст, хамир резонак омадааст. хамираш дар ҳақиқат бори дигар такрор мекунам, хамири хубу дуруст аст. танҳо шаклашро худатон кадом шакле ки мегиред худатон интихоб кунед. чоркунҷа реза мекунед ё ки гул мепартоед. оташро миёна нигоҳ доред ва хамирро дар боло аз ёдам рафт гӯям ки хамирро на сахт ва мулоими бад набошад ки равғанро мекашад. яъне хамир агар мулоимтар биёяд дар вақти бирён кардан равғанро ба худ бисёр мекашад. барои ҳамин хамири орзуқ камтар бояд сахт бошад. хуб, умедворам писандатон омад. то видеои дигар, дастури таомҳои дигар. худованд нигаҳбони мо ва шумо. шабатон хуш.